додгоҳи дар шаҳри Самара як гурӯҳи 7 нафарии шаҳрвандони Ӯзбекистон ва Қирғизистонро бо ҷурми омодагӣ ба як қатор амалиёти террористӣ дар шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербургу, Екатеринбург ва узвият дар созмони даҳшатафкани Давлати Исломӣ ба муҳлати аз 12 то 17 солӣ зиндонӣ кард. Дар ин бора Денис Гудков, вакили дифоъ яке аз маҳкумшудаҳо, Қозимҷон Абдуллоҷонов иттилоъ дод. Ба гуфтаи ӯ, наздикони гумонбарон гуфтанд айбҳои эълон намудаи хадамоти федералии амнияти Русияи ФСБ дар додгоҳ исботи худро наёфтанд. Абдуллоҷонов ва 6 гумонбари дигар гӯё узви ҷинои Давлати Исломӣ дар Екатеринбург буданд ва мехостанд маркази тиҷории Карнавалро тарк кунанд. Онҳо гӯё бо ин амал ба сами раҳбарияти Русия расонданӣ буданд, ки амалиёти низомиро дар Сурия қатъ кунанд. Вале дар ин парванда аз аввал таноқузҳо дида мешуд. Барои намуна, Козимҷон соати 6 субҳ дар хона бо курткае нишаста буд, ки кормандони хадамоти федералии амнияти Русия аз ҷайби он норинҷак ёфтанд. 6 гумонбари дигар низ ҳамин гуна дастгир шуданд, афзуд вакил. Ба гуфтаи ӯ, додгоҳ парвандаи муҳоҷиронро пушти дарҳои баста баррасӣ карда, хулосаҳои вакили дифоъ дар бораи онро, ки дар рафти тафтишот қонуншиканӣ шудааст, ба назар нагирифт. Ҳамчунин додраҷ шикояти гумонбаронро рад кард, ки гуфтанд ҳангоми бозпурсӣ шиканҷа шуданд. Тибқи қарори додгоҳ, муҳоҷирони ӯзбек бо мусоидати шаҳрванди 34-солаи Ӯзбекистон Зиёдулло Ибодов мехостанд маводи тарканда омода созанд. Ба гуфтаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия, Ибодов узви гурӯҳи даҳшатафкани Ҷабҳат ун-Нусра аст ва ба ҷуз ин муҳоҷирони ӯзбек ба Сурия $100 амрикоӣ фиристоданд. Гудков мегӯяд tasmим дорад аз болои қарори додгоҳ ба зинаҳои болоӣ аз ҷумла додгоҳи ҳуқуқи инсони Аврупо шикоят барад.